nostalgia when you look at me. Thinking about what. салом алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. шумо қарор доред дар шабакаи қадамшоҳи соиф барои пешрафти шабака ҳатман дар навор лайк гузошта ва обуна шавед. фикри худро дар комментария нависед. агар шумо бори аввал бошед дар шабакаи мо, ҳатман дар омада наворҳои пештараи моро тамошо кунед. дӯстони азиз, шумо хоҳиши сафар ба ватан ё ба дигар ҷойҳо доред? марҳамат, номрома дар болои экран мемонам ва шумо метавонед занг занед ба хатона билети арзон ба нархи дастрас дарёфт кунед. агар шумо адреси мода омаданӣ бошед, марҳамат, метро Новокузнец, улица Балшой, Татарский дом 35. инак ба хондани қисса шурӯъ мекунем. қиссаи имрӯзаи мо ном дорад гилаи духтари тоҷик. гулдаста хонашин 27 сол даҳони бастаю бахти шикаста дорам. волидонам вақте ки маро ба шавҳар доданӣ шуданд, хоҳиши розигии манро напурсиданд. бе ишқу муҳаббат ба писари тағоям ба шавҳар баромадам. шавҳар ба ман бахт дода натавонист. ӯ дар хона мисли меҳмон аст. субҳи барвақт мебарояду боз шаб аз дар медарояд. баъзан кӯдакон падарро баъди 3-4 рӯз мебинанд. вақтҳои охир ҳамарӯза ширакайф омада бо 100 баҳона маро зери мушту лағат мегирад. ҳар гоҳе ки бо тани кабуду варамида аз хуштоманам имдод ҷустан мехоҳам, ӯ зани хубро шавҳар намезанад мегӯяд. ба болои сӯхта намаков мешавад. зани дуюм гирифту бахт ва ҳама орзуҳоямро шикаст. зулми шавҳар охир надоштааст. ва рӯзе 3 фарзандамро гирифта ба хонаи волидонам рафтам. онҳо низ сабаби омаданамро фаҳмиданд. дастгириам накарданд. хотири хешу-таборӣ сабр кун. оилаатро вайрон насоз. ягон рӯз ақли шавҳарат медарояду зиндагиятон хуб мешавад. гӯён падару модар маро дубора ба хонаи шавҳар гуселониданд. ман ҳайронам ки он рӯз кай мерасаду ақли шавҳарам медарояд. кай ҳамин тавр хотири хешу-таборӣ сар кафида зери тоқӣ, даст сӯзонида зери остин гӯён, ба даҳани бастаю бахти шикаста монам. охир умри ҷавонам мегузарад. ман кай хушбахтиро мебинам. бо эҳтиром, Гулдаста, яке аз ноҳияҳои дурдасти Тоҷикистон. сабаби гила карданам ин буд ки шояд чунин золимон бисёр бошанд. баъди инро гӯш кардан шояд ибрат гиранд, дарси ибрат шавад ба онҳо. раҳмат ки то ин лаҳза моро ҳамроҳӣ кардед. бори дигар ташаккури зиёд. дӯстони азиз, ҳатман барои пешрафти шабака лайк монен, обуна шавен ва даромада видеои пештараи моро тамошо кунед. воқеӣ дар паноҳи худо. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад.